салому дуруди хидмати шумо дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ. дӯстон, имрӯз 4 ноябри соли 2025 навори хонаҳо ва квартираҳо ва котлованҳо кардем. маҳз баъри шумо дӯстон, домҳои хуб дар Бохтар ва дар Душанбе аст ки имрӯз худтон шоҳид мешавед ва бисёре аз мардуми худмон имрӯз насиб бошад соҳиби хона мешаванд. баъзе аз шумо навомагиё меҳмонҳо хоҳишмандем ҳатман дар канали мо обуна шавед барои савдои хонаҳои худ ё ин ки квартира бошад, техникаҳо, автомобилҳо муроҷиат кунед дӯстон, мо дар хизмат шумоем. лайк ва обуна шудан фаромӯш накунед. тамошо кунед навори имрӯзара. элони якум мегзарем. элони якумон чие дӯстон? хонаҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. ака бардоро и планшаи чихи дайсои хутон дар оянда ҳам хел бояд бишавад дар кӯтоҳтарин муддат. 100% таъмираш яъне ки обод нест. дом 13 ошонага мешавад. аз 1 хонага то 3 хонага ҳаст. аз 54 квадрат то 100 квадрат ҳаст. муддати пардохт 24 моҳа то 24 моҳа, яъне ҳар моҳа майда маблағша меспорен. рақамҳои 902 01 02 38 марамат занг бизанед. сохтмон дар дуюм блок айни ҳол рафта истодаанд. парковкаи заминӣ ва берунӣ ҳам дорад. боқӣ маълумотро дӯстон метавонед ки аз худи ака пурсед. 2025 туйкаагиё бе пешпардохт метавонед ки харидорӣ кунед. дуюм эълон дӯстон, то 300 000 сомона духонаага гуфте ака пешниҳод кард то ҳадди имкон, яъне ки арзонтар бошад. марҳамат мардури азиз, занг бизанед ҳатман. ҳозир иҷода бо наворшам ҳаст дар Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ аст, дар маҳаллаи Шайнак. 1 сотиқ ҳам не 0,8 сотиқ замин дорад. хонаи заминӣ, 2 ҳуҷра, чунин равон, чунин ҳолат, састани. нарх бошад дӯстон 300 000 сомонӣ. айни ҳол нархи ҳамин хонаро карда истоданд. ду рақам аст: 871 83 71 71 ва 405 66 охираш 48. ватсап ва ҳам дасти ака марҳамат муроҷиат кунед. кухни ҳаммом дарунӣ аст, яъне обу света мактаба бунгоҳ дар наздикӣ шаҳед дӯстон. айгипраземи маршруткош карочи ҳамин маршруткаҳои 45 56 меравад ба ҳамин тарафа. марҳамат занг бизанед харидорҳо. фақат сеюм эълон мегзарем. эълони сеюмон чия? квартираҳои фурӯшӣ тариқи кредит аз котлован, чихел ки дар аввали навор гуфтам. аз 45 то 50% пешпардохт, боқӣ боз то 24 моҳ. 1 комнатаага ҳаст, 2 комнатаага ҳаст, 3 комнатаага ҳам ҳаст дӯстон. квадратҳо бошад аз 50 то 100 метри квадратӣ. дар ҳар этажҳо бардоро дар Ленинград, фабрика, дар ноҳияи Рӯдакӣ, умуман дар ҳамин худи шаҳри Душанбе бардоро ҳамин нархҳо ҳархела ҳастанд. вариантҳо бардоро коробка, ҳамаш дорои лифт. ҳамин домо лифт доранд бе ягон мамоният, яъне нарх навора бардоро қатъи соҳиб мулк рақамҳои 928 24 44 11 дар ватсапш муроҷиат кунед. лӯбои хел квадрата мега дорем. деҳаи Косибон, лаби дарёчаи Элоқ. мактаб, мағозаҳо, ин чизо мушкил нест. обу свети доимӣ ҳастай, канализатсия ҳатто дорад. ба чорумин эълон мегзарем. замини фурӯшӣ не дӯстон, як сохтмони нотамом дар ноҳияи Файзобод будааст. айни ҳол бардорои Файзобод буда. сохтмони нотамом дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Дубеда. 6 сотиқи замин дорад. 110 000 сомонӣ нарх карда истодан. айни ҳол 4 то рақам аст. агар хоҳед телефони тисел, хоҳед мегафон, хоҳед рақамҳои русия када, марҳамат занг бизанед муроҷиат кунед. 935 90 10 11 дигар рақам охираш 0607, боз дигараш 1681 ва рақамҳои охиринаш 6845 ватсап. сохтмон нотамом.
ба мошин ҳам иваз меша мега. Свет дора, мактаб ва масҷид наздикай меган. панҷумин эълон мегзарем. аз мондани ин автомобил бардору шумо ғазабнок нашен аз сабабе ки Honda Tucson дар душанбе аст 2016 имсол бо хона ҳам иваз мекунам мега бардору касе ки ҳамин автомобил мақсад харидор бошен 140,000 нарх карда истодан. Ягон квартира агар зиёдӣ бошад боз боқӣ маблағтона метава як мошинчаи намарҳамат харидор кунед. солаш 2016 аст. бензини холӣ, мотори 1.6 автоматаи бардоро. электромобил нест ки ба солимии шумо зарар ба солими мардонагӣ бисёртар зарар дорад. электромобилҳо. рақамҳои 077 44 66 88 телефони дастӣ ва +7 925 661 0354 ҳам ватсап ва ҳам дастӣ якада марҳамат муроҷиат кунед. 6000 эълон. акви хонаҳо сар шид бардоро. хонаҳо ва квартираҳо сар шид. дар душанбе аст. дар сомони аниқтараш айни ҳол 3 ҳуҷрага кардагиай не ки 2 ҳуҷрага буд ба 3 ҳуҷрага табдил дода шудааст. 40 метри квадрат дорад. дар якум ошёнай 10,000 сомонӣ кам 500,000 сомонӣ сехонаагара гуфта истодан. айни ҳол 40 метри квадратиай. ҳаммом ҳоҷатхонаашам хеле як аст бардоро. таъмираш ба шумо маълум. ҳолат хуб, састаи нақс, не ки нарх каме гарон. агар зудтон бирасад, шахсоне ки мақсад дастрас ҳастен, рақамҳои 933 04 19 82 марҳамат занг бизанед. дига чӣ бигӯм ака? хай ҳолат састаиро диден. хай ба диганам хеле. ҳафтум эълон мегзарем дӯстон. эълони ҳафтумон боз як квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ин ҳам бошад дар Фирдавсия. як ҳуҷрау 40 метри квадратӣ. ҳуҷрааш бениҳоят кушоди хишру чем аю хонае ки 3 ҳуҷрага кардагиай. ака намедонам чи хеле 3 ҳуҷрага кардагиай ки бовар карда 3 ҳуҷрага. иш як ҳуҷра дар ошонаи ҳаштум 460,000 нарх. хона ба бинои нави балоношона. дар бинои нави баландошона. таъмири нав дорад. ҳамон ин ҷудо бо ҳуҷҷатхона шуда. атаплениш фаъолай. шартнома дорад. омада бардоро аз наздик хубтараш биен ва рақамҳои 874 73 0003 охираш марҳамат занг бизанем, муроҷиат кунед. роҳи нақлиётгузар и тарафҳои мардонда синни 46 дар ростига назди коллеҷҳо. 8 эълон боз квартираи фурӯшӣ. инаш бошад квадратиш камтар хурд, аммо нархаш назар ба дигаҳо пасттар. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе аст. дар Рӯдакия бардоро. дар ноҳияи Рӯдакия. як ҳуҷра 36 метри квадратӣ дар ошонаи панҷум айни ҳол қарор дорад. 385,000 сомонӣ. бениҳоят нархи фикр мекунем каме гарон. рақамҳои 915 31 62 31 марҳамат занг бизанем. дар бинои 5 ошонаага наздики бозори Корвон ва Гравзавод. ҳамин хона ҷойгир аст, яъне дӯстон. таъмир шуда. омода аст хона барои зиндагӣ кардан. ҳаммом ва ҳоҷатхонааш ҷудоя бардоро. 9 эълон мегзарем. боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Крупский дра агар дида бошен, агар надида бошен бардор азиз, ами рақамҳои 97 49 0008 занг бизанед. акамон худаш то хонашона мебарад. он баъд мебинед хонаро. дар Крупский 2 ҳуҷра дорад 55 метри квадратиай. дар ошонаи 11 айни ҳол қарор дорад. бениҳоят квартираи ништак ҷои гарячи. нархаш хай каме гарона 540,000. ҳолати хонаро ахтоми састаи бардоро ва баҳо битен. квадратш нормалияй, чотка. нархшам ака серьёзная, барои ки хонаи нағз. манзили макон ба шумо маълум шуд дӯстон.
назди бозори Корвон даҳай. Не ки отопление надорад, ҳамому ҳоҷатхонааш як аст. Зарур омадаи пулум дар кора мега мефурӯшам. Агар не нуқтаи хуб. Даҳум эълон мегзарем. Боз як квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Инаш бошад дар ноҳияи Синой. Назди мактаби рақами 50 агар дида бошен, наздик ба масҷид. 2 ҳуҷра 39 метри квадратӣ дар ушунаи якмай. Шумо дар умма лифт дар кор намешавад шербачо. 2 ҳуҷра дорад 440,000 нарх айни ҳол. Ҳолати хонара тамоми суратҳоша бордоро бинен. Агар маъқултон шавад рафта аз наздик боз аз назар бигзаронен, таби дилтон боша, хай зуртон бараса харидорӣ кунем бардоро. Бинои 4ошунаага аст. Хеди хона бошад дар 1 ошона. Ба анҷоми барнома расидем. Хоҳишмандем ҳатман қадрдонӣ кунем бардоро. Дар канали мо обуна шавед. Аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. Мо дар хизмати шумо ҳастем. Агар хоҳем барои рекламаи хонаи худ, барои зудсавдо муроҷиат кунем бардоро. WhatsApp, имо, Telegram ҳамаш ҳаст. ба шумо ташаккур мегӯм, то ҳамин дам бо ман ба дед наворо тамошо кардем. мо аз ин миннатдор. То наврҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. Паноҳтон ба худо дӯстон.